дуруд бинандагони азиз, барнома ахбори озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз 30 июл аст ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барнома. дар вилояти Суғ шаҳрвандони Қирғизистонро барои убури ғайриқонунии марзи Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашиданд. дузанагӣ дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, вале ба мақомот шикоят намебаранд. ва ё чаро занони дуввум сарсону бадбахт шуданро мепазиранду дар бораи мушкилоташон лабвон намекунанд? ҷои истодан надорам, ҷои рафтан надорам. Ман намедонам се кӯдаки майда қади куҷо бурам. ҳамкорони овозхони шинохта Сурайё Қосимова мегӯянд, ҷаримабандӣ шудани ӯ аз сӯи Оҷонсии фасод баҳсбарангез аст. اکثر چورابینی همین وزنی که در خود دعوت میکنی باید نه اشتراک میکنه میرود. дар 6 моҳи соли равон дар вилояти Суғ 19 шаҳрванди Қирғизистон барои убури ғайриқонунии марзи Тоҷикистон боздошту ҷарима ва як нафарашон зиндонӣ шудааст. масъулони додгоҳи вилояти Суғ имрӯз дар ин бора зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд. ба таъкиди масъулон, убури ғайриқонунии марз тибқи қонун аз 30 то 60 000 сомонӣ ҷарима ё дар сурати бонақшаи пешакӣ ва муташаккилона сурат гирифтан аз 5 то 10 соли зиндонро дар пай дорад. шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон 19 нафар, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 13 нафар, ноҳияи Исфарои Конибодон 3 нафари парванда ва нисбати онҳо ҳукм бароварда шудааст. масъулони додгоҳ гуфтанд, соли гузашта ҳам 18 зодаи Қирғизистон барои убури ғайриқонунии марз ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. баъди занозании марзии охири моҳи апрели имсол ҷониби Қирғизистон сарҳадашро барои убуру мурури тоҷикон баст, вале ҷониби Тоҷикистон барои рафтуомади шаҳрвандони Қирғизистон маҳдудият ҷорӣ накардааст. дар айни замон баста будани марз бо Қирғизистон ба гардиши молу коло бо Тоҷикистон таъсир расонда, зеро тоҷирон роҳҳои нав вале гаронтари мубодиларо пайдо карданд. бо Афғонистон ҳам баъди ба дасти Толибон афтодани гузаргоҳи Шерхон Бандар гардиши мол тақрибан нест. Бароди Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар ҳамин бора мегӯянд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, гардиши мол тавассути гузаргоҳи Панҷипоён ё Шерхонбандар дар марз бо Афғонистон ба таври қобили мулоҳиза коҳиш ёфтааст. Хуршед Каримзода, раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон, рӯзи 30 июл кам шудани гардиши мол миёни ду кишварро ба ноамниҳо дар марз, аз ҷумла ба дасти Толибон афтодани гузаргоҳи Шерхонбандар рабт дод. агар пештар дар як рӯз то 35-40 мошини бордор ҳам тариқи транзит ҳам аз ҷумҳурии исломии Афғонистон мегӯем аз гузаргоҳи Панҷипоён ворид мешуд. ҳозир шумораи ҳамин баъзе рӯзҳо то 3-4 та омадааст, баъзе рӯзҳо умуман нест, мешавад ки 2-3 рӯз умуман ягон мошин ворид намешавад. ҳамин хеле ворид аст. содирот бошад дар навбати худ бо талаби он бигӯем ширкатҳое ки ба содироти мол аз ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки транзити мол тариқи ҷумҳурии Тоҷикистон барои Афғонистон машғуланд, бо талаботи ҳамонҳо мисол гӯем миқдори муайяни борҳое ки дар сарҳад ҷамъ мешаванд албатта ба он тараф интиқол дода шуда истодаанд. агар гардиши мол тавассути гузаргоҳи марзии Панҷипоён ё Шерхонбандар дар моҳи январи имсол ҳудуди 90 000 тоннаро ташкил медод, дар моҳи июн ин омор ба наздики 40 000 тонна поин омадааст. гузаргоҳи Шерхонбандар ки масири асосии интиқоли молу коло миёни Тоҷикистону Афғонистон ба шумор меравад, 21 июни имсол ба дасти Толибон афтод. ин ҳам дар ҳолест ки пас аз ҳодисаҳои охири моҳи апрел дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон интиқоли молу коло аз тариқи ин кишвар қатъ шудааст. баъди ин ҳодисаҳо қариб як хато накунем 60 адад воситаҳои нақлиёт бо бори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷумҳурии Қирғизистон боқӣ мондаанд. хай оиди ин масъала вазорати корҳои хориҷӣ бигӯем корҳои муайянеро анҷом дод. аксари борҳое ки ба шаҳрвандони мо тааллуқ доштанд ворид шуданд. дар навбати худ он молу колое ки аз шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон монда буд, инҳо ҳам интиқол дода шуданд. лекин дар ҳозира хай гардиши молию бигӯем рафтуомади шаҳрвандон манъ карда шудааст.
коршиносон мегӯянд қатъ шудан ва коҳиш ёфтани табодули молу коло тавассути Афғонистон ва Қирғизистон ба нархи маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистон бетаъсир намемонад. вақте дар бозор пешниҳод коҳиш ёфт як бора нархи ҳамон гурӯҳи маҳсулотҳо метавонад баланд шавад. нархи баланд шуд мутавасситан баъд ба сатҳи зиндагӣ таъсири манфӣ дорад, чунки дастрасӣ ба ҳам молу маҳсулот маҳдуд мешавад. пас аз баста шудани марзи Қирғизистон, тоҷирон масири табодули молу колоро аз тариқи Узбекистон ба роҳ мондаанд, ки боиси дар умум коҳиш наёфтани гардиши мол дар Тоҷикистон шудааст. тибқи иттилои хадамоти гумруки Тоҷикистон, дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ гардиши тиҷорати хориҷии Тоҷикистон ба наздики $3 миллиард расид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 36% зиёд аст. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Кумитаи андози Тоҷикистон мегӯяд дар кодекси нав, ки тарҳи он дар баррасии ҳукумат аст, миқдори молиёт кам карда шудааст. Пештар баъзе аз соҳибкорону раҳбарони ширкатҳо мегуфтанд воқеан баъзе сабукиҳои хурд ҳаст, вале мушкилиҳо низ монданд. низоми андозбандии Тоҷикистонро ба хотири сарбори зиёд доштан барои соҳибкорон ҳамвора танқид мекунанд. Мулораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин гузориш медиҳанд. سران کمیته انداز کودکس نو باج خراج را شرح دادند. آنها گفتند در کودکس نو شماره عمومی انداز یا مالیات از 10 به 7 عدد کم شده است. این چنین انداز از درآمد با انداز از فایده یک جای کرده می شود. سبکی دیگر این یک جای کردن انداز از واسطه‌های نقلیات با انداز از مال و ملک بوده است. تغییرهای دیگری قانون انداز را چنین شرح دادند. در برابر این در لایحه معیار انداز از درآمد شخصان حقوقی برای فعالیت استحصالی به اندازه 13%، برای دیگر نمود فعالیت 18%، قبلا 23% بود با 5% کم کرده شد. برای تشکیلات‌های مالیوی قرضی و شرکت‌های موبیلی به اندازه 20%، قبلا این معیار 23% بود، یعنی با 3% کم پیش بینی کرده شده است. در لایحه کدکس انداز معیار یگانه انداز از درآمد شخصان حقوقی به اندازه 12%، یعنی یک تا معیار معین کرده شد. قبلا 8 و 13 بود، یعنی 1% معیار انداز از درآمد شخصان حقوقی کم کرده شده است. در تاجیکستان 3 بار کودکس انداز عوض شد، اما با گفته اقتصاددانها هیچ یکی از آنها برای رشد صاحبکاری شرایط مساعد فراهم نآورد. نظری که مقامات به آن راضی نیستند و میگویند به صاحبکاران سبکی‌های زیاده دادند و میدهند. مولارجب یوسفی، نگاره فضل‌الدین، آزادی دوشنبه. بینندگان عزیز، این گزارش را در شکل مفصل میتوانید در سامانه رادیو آزادی ببینید. نهادهای رسمی در توجیکستان میگویند هرچند در کشور بسیار زنی هست، ولی همسران دوم تا زمانی که به مصیبت و مشکلات دچار نشوند به مقامات مراجعت نمیکنند. دوزنگی در کشور غیر قانونی است و جزا هم دارد، ولی سالهای اخیر این مسئله را نیز گاهی میبردارند که به بسیار زنی اجازه داده شود. نگاره فضل‌الدین دیروز در نشست خبری کمیته کار با زنان حضور داشت و گزارش او را یک جای میبینیم. در این نشست خبری در دوشنبه مقامات کمیته کار با زنان گفتند هرچند دوزنگی در تاجیکستان وجود دارد، اما شکایت از این عمل غیر قانونی به آنها نرسیده است. ما هرچند میدونیم که عموما دوزنگی در جامعه ما هست، متاسفانه در 6 ماه یگان مرتبه از بالای دوزنگی مثلا شخصیتی برای با ما مراجعت نکرده است. در تاجیکستان برای پلیگامی و یا بسیارزنی از جریمه‌های بزرگ تا 2 سال زندان مقرر شده است، ولی با این گناه کم کسان پس پنجره می روند. پیامدهای دوزنگی در تاجیکستان زیاد دیده می شوند، از جمله در کوچه ماندن همسران دوم و یتیمان. شبنم یکی از چنین همسران است. جای ایستادن ندارم، جای رفتن ندارم. من نمیدونم 3 کودک معده قتی کجا برم، چیکار کنم. مادری من خودش 1 سال شد بیمار در روی جاگه خواب. مثل شبنم در تاجیکستان هزاران نفر است، ولی به گفته حامیان حقوق زنان
мақомот мушкилоти бисёрзаниро нодида мегиранд. айни замон мушкилоти иҷтимоӣ ва аз ҳам пошидани хонаводаҳо ин мушкилро зиёдтар кардааст. дар ин нишаст гуфтанд ки дар ним соле ки гузашт тақрибан 6500 мавриди ҷудо шудани ҷуфтҳоро сабт карданд, ки нисбат ба 6 моҳи соли гузашта 990 ҳолат зиёд аст. азбаски занони дуввум бо шавҳаронашон никоҳи расмӣ надоранд, баъд аз ҷудоӣ ба мусибати зиёде рӯбарӯ мешаванд. на муддати 4 моҳ меша кӯдакошда на хӯрока меёра, на там либоса, на ягом чӣ. азбаски дар тоҷикистон бисёрзанӣ ғайриқонунист, ҳеҷ оморе дар ин маврид вуҷуд надорад. ҳарчанд дар ҳар сари қадам мешунавед ки фалонӣ аз вазир то ба кадом як марди оддӣ 2 зан дорад. барномаро идома медиҳам. ҳамкорони овозхони шинохта ва собиқадори тоҷик Сурайё Қосимова ҷарима шудани ӯро аз ҷониби Оҷонсии мубориза бо фасод баҳсбарангез медонанд. ҳарчанд худи овозхони маъруф ҳазорҳо сомонӣ маблағи ҷаримаро бидуни ҳарфе супоридааст, онҳо мегӯянд акнун дар маъракаҳои кулоб ширкат кардани ӯ зери суол аст. дар гузашта фарзандони овозадори Сурайё Қосим, Шабнами Сурайё барои дер супурдани Андоз ва Фарзонаи Хуршед ба хотири гаҳвора бандони пурдабдабаи фарзандаш низ аз сӯи мақомоти дахлдор ҷарима шуда буданд. идома дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода. Сурайё Қосимова, ҳунарманди шинохтаи тоҷик, 15 000 сомонӣ ҷаримаро ки Оҷонсии мубориза бо фасод муайян карда буд, пардохтааст. дар риёсати фарҳанги кулоб мегӯянд, пас аз ин воқеа овозхони маъруф мумкин аст дигар дар маъракаҳои расмии минтақа ширкат накунад. Оҷонсии мубориза бо фасод пас аз тафтиши фаъолияти молиявии бахши фарҳанги кулоб, Сурайё Қосимоваро ҷарима баст ки дар кулоб зиндагӣ намекунад, вале ҳамчун корманди дастаи ҳунарии фалаки ин шаҳр маош мегирад. чӣ бигам, шаҳрванде ки дар шаҳр Душанбе истиқомат мекунад, номаш вай рафтесай ба маблағи ҳамон маоши гирифтагиша 15 000 сомонӣ муқаррар шудааги вай муқаррар шудааги барқарор карда маблаға. аммо ҳамкорони Сурайё Қосимова мегӯянд, ӯ ҳарчанд дар клуб зиндагӣ намекунад, вале дар ҳамаи чорабиниҳо ширкат мекард. апай Сурайё рости гап дар тамоми чорабиниҳои шаҳр, вилоят, нем шаҳри клубда мо 5-6 бор даъват кардем, ина 100-солагӣ ки қайд кардем бобои неъматиро. аксарияти чорабиниҳои ҳамин вазине ки дар кор буд даъват мекунем, вай ме иштирок мекуна, мерава, вай дар қасди парранд не дар ансамбли фалаки вилоятӣ минтақавӣ кор мекард. то ҳол худи Сурайё Қосимова дар ин бора чизе нагуфтааст, вале ҳамкорон ва дӯстонаш ин ҷаримабандиро хато донистанд. Сурайё Қосимова ҳунарманди 64 сола то 3 соли пеш раҳбари дастаи фалакӣ назди шуъбаи фарҳангӣ минтақаи Кулоб буд. баъди бемор шудан бо аризаи худ аз раҳбари даста канор рафт, аммо корманд ва мураббӣ сабт шуда 1000 сомонӣ моҳона мегирифтааст ва яке аз чеҳраҳои маъруфи ҳунари Тоҷикистон аст. ҳоло духтаронаш Шабнами Сурайё ва Фарзонаи Хуршед низ аз сарояндагони номдор ба шумор меравад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кулоб. ва созмони дидбони ҳуқуқи башар аз мақомоти Эрон тақозо кард шахсонеро ки барои иштирок дар намоиши эътирозӣ дар Хузистону минтақаҳои дигари ин кишвар ҳабс шуданд озод кунанд. рӯзи 15 июли имсол дар даҳҳо шаҳру манотиқи вилояти Хузистони Эрон ки ҷамъияти калони арабҳо дар он зиндагӣ мекунанд эътирозҳо бархоста ва ба зудӣ ба манотиқи дигари ин кишвар аз ҷумла баъзе қисматҳои Теҳрон паҳн гардид. бинандагони азиз, барномаро инҷо ба поён мерасонам. сипос аз шумо ки то ин дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед. хабаргузоришҳои чун ҳамеша дар сомонаи радиои Озодӣ ва гузоришҳои дигар дар YouTube гузошта мешаванд. бароятон азизон, дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳам ва дар ҳафтаи нав мунтазиратон хоҳам буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.